дар хоҷигиҳои деҳқонии ноҳияи Ҷаббор Расулов барои парвариши помидор аҳамияти ҷиддӣ дода истодаанд. Имрӯзҳо дар бозор нархи 1 килограмм помидор аз 4 сомонӣ то 6 сомонӣ арзиш дорад. деҳқонон мегӯянд, ки барои ба танзим даровардани нархи бозор барои истеҳсоли помидор аҳамияти ҷиддӣ дода, ҳамарӯза шабонарӯзӣ барои бо сифати баланд гирифтани он кӯшиш карда истодаанд. майдони кишти помидор дар хоҷигиҳои деҳқонии мавзеи Шабода фаровон аст. дар ҷараёни наворгирӣ мушоҳида намудем, ки дар 20 сотиқ замини яке аз хоҷигиҳои деҳқонӣ помидор кишт шудааст. баъди чанд рӯз ҳосил барои ғунучин омода мешавад. ин навъи помидори ҳолландӣ буда ҳаҷман калон мебошад. деҳқонон гуфтанд, ки соли аввал ин навъи помидорро ба тариқи озмоишӣ кишт карданд. дар натиҷа ҳосили босифат ба даст оварданд. парвариши помидор заҳмати ба худ хос дорад, мегӯянд деҳқонон. Наврӯздан олдин эквӯдик парникдан аз наврӯз пеш дар гармухона помидор кошта будем. баъд ба ин заминҳо оварда кӯчат кардем, меҳнат кардем, каланд кардем, об мондем ва ба ҳамин натиҷа омад. аз рӯи гуфти деҳқонон аз як кӯчати помидори ҳолландӣ 5 килограмм помидор ба даст овардан мумкин аст, ба шарте ки ба он нигоҳубини хоса намоянд, яъне ҳангоми ҳавои номусоид дорувориҳои лозима пошида шавад. он вақт помидор ба касалиҳо тобовар гашта ҳосили босифат медиҳад. дар як ҳафта як маротиба дору мепошем. ин ҳам шабона амалӣ карда мешавад. барои ҳимоя аз офтоб дар майдони помидор ҷуворимакка низ кишт карда шудааст. бошидан оёқ то тиромагача. дар маҷмӯи соли ҷорӣ аз рӯи иттилои сарраёсати кишоварзӣ дар вилояти Суғд дар майдони зиёда аз 1460 гектар помидор кишт шудааст. кишоварзони шаҳру ноҳияҳои вилоят намудҳои гуногуни помидорро парвариш намуданд, ки нисбати соли гузашта зиёд мебошад. Күнни июни соли ҷорӣ тибқи маълумотҳои дар майдони зиёда 8000 гектар кишти сабзавот гузаронда шудааст, ки аз он 1460 гектарро помидор ташкил медиҳад. помидор аслан дар шаҳру ноҳияҳои Бобоҷон ва Фурӯх 568 гектар, Диванчи 63 гектар, ноҳияи Ҷаббор Расулов дар майдони 44 гектар, Равшан 163 гектар, Сетибу 83 гектар, Панҷакен 140 гектар кишт гузаронда шудааст. аз рӯи пешгӯии кишоварзон баъди пурра пухта расидани ҳосил ва ворид шудани он ба бозорҳо нархи он арзонтар мегардад. гузоршигул Ҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.